Ман мехоҳам аз шумо ки ҳамин ҳадиса шумо хуб дарк кунед ва баъди дарк кардан ба фарзандҳои худ бурда расонед. Чӣ мегӯяд пайғамбар? Ин лааъламанна ақвоман, ман мегӯяд як гурӯҳеро, як қавмеро аз уммати худам медонам ва мешиносам, ки рӯзи қиёмат чунон амал мебиёранд ба мисли кӯҳ, яъне ҳамон қадар намозҳои зиёд хондагӣ ҳастанд, рӯзаи зиёд гирифтагӣ ҳастанд, корҳои хайри зиёд кардагӣ ҳастанд. Лекин чӣ гуфт пайғамбар? Фаяҷъалуҳа Аллоҳу ҳабаан мансура, худованд ӯро ба мисли як чочиқие ки дар ҳаво мечошиш, ҳамон хел худованд мегардонад. Ҳеҷ вазн дар назди худо надорад, барои соҳибаш манфаат наметиҳад. Ки пайғамбар гуфт: яъхузуна мин аллайли кама таъхузун. Бо вуҷуди ин ҳамунҳо касоне буданд, ки намози таҳаҷҷудам мехонданд, лекин ҳамаи ҳамин амалҳои кардагишон барбод мерафтааст. Вақте ин сухан аз саҳобаҳои пайғамбар ки аз ӯ шуниданд, вазнинӣ болои онҳо омад. Чӣ гуфтанд? Я расулаллоҳ, сифҳум лана, ай расули аллоҳ, барои мо сифатшона гӯ, барои чӣ ин қадар амалҳои онҳо беҳуда меравад? Пайғамбар чӣ гуфт? Ҳум қавмун иза интаҳаку бимаҳарим, иза халав бимаҳарими ллоҳи интаҳакуҳа. Вақте ки баъд ҳаром кардаҳои парвардигор ки танҳо монданд, ӯра даст мезананд. Вақте ки танҳо монд, дар телефон клипҳои ҳаром тамошо мекунад. Вақте танҳо монд, бо духтарҳои бегона гап мезанад. Вақте ки танҳо монд, ғайбат мекунад бародарша дар назди як бародари дигар. Вақте ки танҳо монд, аз чашми мардум ки дур шуд, мардума фиреб мекунад. Ба сабаби ин ки дар танҳоӣ қадри худоро намедонистанд, амалҳои зоҳирие ки онҳо анҷом медоданд, ҳамаи ӯ барбод мерафтааст. То киҷора ин хатар ҳастай бар уммат. Ба ҳамин хотир коре кунем, ки дар пинҳониву дар рӯшодӣ қадри парвардигора як донем. Дар танҳоиам аз худо тарс, дар рӯшодиам аз худо тарс. Ҳоле мега баъзе ҷавонҳо дар ҷоҳои коршон мерафтиянд, намозро намехондиянд. Мегуфтааст, ки баъд мерам, баъди хуфтан ҷамъш мекунам ба мехонумш. Вай бечора бехабар ҳаст, ки намозш дар назди худо қабул нест. Ё ин ки дар дирав мераванд, баъзе мӯйсафедо ман шунидум, ки дар дирав намозро намехонанд, ё ки чунон намози асрро таъхир мекардиянд, ки афтоб менишастааст, ба мехондиянд шаб. Оё инҳо дар танҳои қадри худоро донистанд? Албатта нея. Дар инҳо сифати мунофиқ вуҷуд дорад. Ба ҳамин хотир аз ин тарсидан дар кор. Худованд чӣ мегӯяд? Ястахфуна мин аннас вала ястахфуна мин аллоҳ ва ҳува маъаҳум айнама кану валлоҳу бикулли шайин муҳита. Худованд мегӯяд баъзе мардум ҳастанд, ки аз ман гуноҳро пинҳон мекунанд. Баъзе мардум ҳастанд, ки аз мардум гуноҳро пинҳон мекунанд, лекин аз ман мега пинҳонш карда наметавонанд, ба хотире ки инҳо мардумпараст ҳастанд, мехоҳанд, ки дар назди мардум қадру қимати онҳо паст нашавад. Дар чашми мардум худша чӣ кор мекунад? Худотарс нишон медиҳад. Вақте ки танҳо монд, зино мекунад. Вақте танҳо монд, бо зани бегона гап мезанад. Вақте танҳо монд, бародарша фиреб мекунад. Худованд мегӯяд: ястахфуна мин аннас, аз мардум пинҳон мекунанд худшона, лекин аз худо пинҳон карда наметавонанд. Валлоҳу бикулли шайин муҳита, парвардигор ба ҳамаи амалҳои шумо иҳота кардагӣ аст. Ба ҳамин хотир аз парвардигор тарсидан дар кор, дар пинҳонӣ. Инна аллоҳа кана алайкум рақиба. Рақиб маънош ҳамин ҳаст, ки худо шуморо муроқаба мекунад. Ҳар куҷое ки қадам мезанед, ҳар куҷое ки меравед, худо шуморо мебинаду ва медонад, аз амалҳои шумо огоҳ аст. Ҳозир ҳамин ҷо агар як камера мондагӣ бошад, ҳамон қадар ҳама ба нозукӣ авқот